Салом алейкум, бачаҳо, границаро чӣ гузаштин? Созиш як зур буда ки рафтем омадем соҳ саломат, нараҳдаем, иншоаллоҳ мерем. 100% соза яка компания беҳтарин аст, зурай ба нархи дастрас мебарам меорам. Ина бачаҳо ҳамаш ҳама давол меам, бедакмита бидам. бедакмита мебарам меорам ҳамаша. Бидам, неки соҳ саломат рафтем омадем, ягон шароити нехели 100% да. Комфортни ҳама ништияга. Ништияга 100% пансионер ҳама 100%. Компания хуба ба шумо тавсия метам грузоперевоз ки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаран, ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дабардро бор ҷамъ мешава. Бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои Ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. Территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай дистон мегиранд. Нарх бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. Шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. Компания ки Бахтиёр ва Баҳром ай бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. Дӯстони азиз, номери телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигиред.